тоҷик. Ҷанговари тоҷик Муин Ғафуров дар шартнома бо UFC имзо монд ва рӯзи 20 апрел дар шаҳри Санкт-Петербург дар UFC Fight Night аввалин маротиба баромад мекунад. Ман ҳамаи тоҷиконро ва ҳамчунин Муин Ғафуровро табрик мекунам ва ба Муин муваффақият ва танҳо ғолибият таманно мекунем. Муин бародар ба пеш, Тоҷикистон ба пеш. Баромуин ҳайрон ки майдона номи тоҷика бар то кайҳона папаҷон ки ҳар як рақибона фана тошона мо мезанем фона фақат ба фронт бе ягон понт парчам болостархи сафеда сабз тоҷик дар ҷону муин паҳлавон меҳнато дар зандаи ҳирматам душмано дар усти болои матам бародаро тама вақта бартанда ҳар як тоҷик муин ҷигитай дада дорем боварӣ ҳамхун бародарӣ мехон то охира бари шаъну шарафе ки ӯзи ту дорӣ дар ту тоҷики бардон даста ба осмон вақте мебрӯя тоҷик